таърихи шумораи аҳолии ҷаҳон. Аҳолии ҷаҳон соли 1804 ба 1 миллиард расид. соли 1927 бошад ба 2 миллиард ва соли 1960 бошад ба 3 миллиард расид. Миллиарди чорум бошад пас аз 14 сол, яъне соли 1974 ва пас аз 13 сол 11 июли соли 1987 5 миллиард ва пас аз 12 сол 12 октябри соли 1999 ба 6 миллиард ва пас аз 12 соли дигар 31 октябри соли 2011 ба 7 миллиард ва пас аз 11 соли дигар 15 ноябри соли 2022 ба 8 миллиард нафар расид. мувофиқи тахминҳо бояд соли 2035 аҳолии дунё ба 9 миллиард нафар расад.